Дуруд ба ҳамаи онҳое, ки ин лаҳза ба мо пайвастанд. Нашри навбатии барномаи хабарии Радиои Озодиро мустақиман аз шаҳри Прага тақдим мекунем. Сархати мавзӯъҳои муҳим. Хешу ақрабои сарбози масъули қатли ҳамхидматаш аз наздикони Эҳсон Элчибеков маъзарат хостанд. Қисмати ҳамин рӯзи азали ҳамида кашидагӣ буда. Мо ҳамин пеши падару модар чизи ҳамин одам, чи ин фарзанд, ӯ фарзанд, ҳар ду фарзанди мо ай. Вакилони мардумӣ барои сохтмони нерӯгоҳи Роғун нашри вексел ба маблағи 530 миллион сомониро тасвиб карданд. Ва муштариён мегӯянд, дар Душанбе нархи картошка поинтар шудааст, вале ҳанӯз ҳам гаронӣ мекунад. Арзонтар бошад, мардум харидорӣ бо бисёртар мекунанд, барое ки чени зуратишон мехарад, нарх хеле гарон аст. Дар ҷануби Тоҷикистон резиши ярч ба сокинон зарар расондааст. Бар асари ин офати табиӣ дар деҳаи Порвори ҷамоати Ёли ноҳияи Шамсиддини Шоҳин 5 хона комилан вайрон шуда, ҳудуди 20 манзил қисман осеб диданд. Мамадқосим Рашидов, раиси деҳаи Порвор, гуфт, ярч шаби гузашта дар пайи боридани жола фаромад. Ба гуфтаи ин масъули маҳаллӣ, дар ҳоли ҳозир мақомоти ноҳия аз ин ҳодиса хабардор карда шуданд. Бархе сокинон мегӯянд, дар пайи ин ҳодиса чорвои онҳо низ талаф ёфтааст. Ҳамчунин резиши ярч роҳҳои деҳа ба сӯи маркази ноҳияро валангор намуда, ҳаракати мошинҳо дар ин масирро номумкин кард. Додгоҳи ҳарбии гарнизони Душанбе дар марги сарбоз Эҳсон Элчибеков 3 нафарро гунаҳгор донист ва равонаи зиндон кард. Эҳсони 19сола ҳамагӣ баъд аз 8 моҳи хидмат дар зимистони имсол ба таври мармуз даргузашт. Наздикони сарбози ҳалокшуда ба ҳодисаи марги табиӣ ӯ шубҳа карда, муҷозоти омилонро талаб намуда буданд. Ҳамкорони мо дар эълони ҳукми гунаҳгорон ширкат доштанд. Имрӯз додгоҳи ҳарбии гарнизони шаҳри Душанбе нисбати 1 сарбоз ва 2 афсар, ки дар марги Эҳсон Элчибеков, сарбози қисми низомии 06870 муттаҳам мешуданд, ҳукм эълон кард. Ба ин тартиб Асоев Саидҷон барои 12 сол ва афсарон Саъдулло Саид Аҳмадов ва Иззатулло Аҳмадов барои 1 солӣ аз озодӣ маҳрум шуданд. Ҳар се муттаҳам ҳангоми сухани охиринашон худро гунаҳкор ҳисоб карда, аз кирдори худ изҳори пушаймонӣ карданд. Саёдҷон Асоев, ки дар кушта шудани Эҳсон Элчибеков муттаҳам дониста шудааст, аз волидайни ин сарбози марҳум узрхоҳӣ кард. Ӯ гуфт, ҳар як инсон хато мекунад, илтимос маро бубахшед. Афсарон Иззатулло Аҳмадов ва Саид Муҳаммад Саъдуллоев зимни ироаи сухани охирин бо таъкид бар ин ки бори аввал кирдори ҷиноӣ кардаанд, аз додрас хоҳиш карданд, ки нисбати онҳо ҷазои ғайриҳабсӣ таъин кунад. Ин афсарон таъкид карданд, ки соҳиби фарзанд буда, дар чорабиниҳои низомӣ иштироки фаъол доштанд. Дар ҳамин ҳол Ҳасан Асоев, амаки Саёдҷон Асоев, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ҳукми додгоҳ нисбати бародарзодаи ӯ зиёд содир шудааст. Ӯ мегӯяд, Саёдҷон мақсади куштани Эҳсон Элчибековро надоштааст. Барое ки ия фавқулода рӯй додааст, бозӣ қатъи ҳамин рӯй додааст. Ҳамин қисмати ҳамин рӯзи азали ҳамида кашидагӣ буда. Мо ҳамин пеши падару модар чизи ҳамин одам, чи ин фарзанд, ӯ фарзанд, ҳар ду фарзанди мо ай. Ин хеши Саёдҷон Асоев, сарбози муттаҳам, мегӯяд, нияти шикояти кассатсионӣ надорад. Умедҳои зиёд дошт, ки ман хизмат кунам, баъди ӯ военныйда бихонам, афсар шиданӣ буд. Лекин қисмат овард, дар ин рӯз туғум шуд. Эҳсон Элчибекови 19сола рӯзи 16 феврали имсол ба таври мармуз даргузашт ва ҷасади ӯро рӯзи 21 феврал ба волидонаш дар деҳаи Бағӯи ноҳияи Рӯшони вилояти Бадахшон супурданд. Марги сарбозон дар қисмҳои низомӣ яке аз мушкилиҳои умда боқӣ мондааст. Дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ аз соли 2014 ба ин сӯ 8 ҳодисаи кушта шудани сарбозонро ба қайд гирифтааст. Сайф Сафар, Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Душанбе. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. Фаронса тамоми нерӯҳои амниятӣ ва аз ҷумла воҳидҳои хосро барои таъмини амнияти интихоботи президенти ин кишвар сафарбар кардааст. Баъди ҳамлаи шаби панҷшанбе, ки боиси қатли 1 афсари пулис ва ҷароҳати 2 нафари дигар шуд, вазири умури дохилии Фаронса Бернар Казенев гуфт, 50 000 афсару сарбоз ба иҷрои ин вазифа шурӯъ карданд. Дар ин бора ҳамкорамон Хуршеди Ҳамдам тафсилот медиҳад. Мақомоти Фаронса мегӯянд, бар асари тирпаронии шаби панҷшанбе дар маркази пойтахти ин кишвар як афсари полис ба ҳалокат расида, 2 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. Сухангӯи вазорати умури дохилии Фаронса Пьер Анри Бранде ба хабарнигорони маҳаллӣ гуфт, ки дар табодули оташ силоҳбадаст як афсарро кушт, вале худаш низ ҳалок шуд. Шоҳидони ҳодиса мегӯянд, силоҳбадаст аз мошинаш берун шуда, афсаронеро, ки дар назди як фурӯшгоҳ меистоданд, ҳадафи оташ қарор дод. Онҳо меафзоянд, ки силоҳбадаст як афсарро кушта, ду нафари дигарро маҷрӯҳ кард, вале худи ӯ ҳам бо оташи ҷавобии пулис ба қатл расид. Гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ масъулияти ҳамларо бар дӯш гирифтааст. Дар пайи тирпаронӣ кӯчаи марказии Шамс Элизе баста шуд ва чархболҳо назорати маркази Парижро шурӯъ карданд. Корвони мошинҳои полис ба минтақа расиданд, мардумро аз макони бархӯрд берун карданд. Ман тирпарониро нашунидам. Ногаҳон муштариён хӯрокхӯриро партофта дар ошпазхона ҷамъ шуданд. Ҳеҷ кас намефаҳмид, ки чӣ иттифоқ афтодааст. Баъд фаҳмидам, ки дар кӯчаи рӯбарӯямон тирпаронӣ ҷой доштааст. Ошпаз мегӯяд, ки ҳоло вазъ ором шуд ва полис ба муштариён иҷозат дод, ки ошхонаро тарк кунанд. Дар Фаронса нигарониҳои амниятӣ рӯзи сешанбе баъди боздошти ду нафари муттаҳам ба таррезии ҳамла дар даври аввали интихоботи президентии ин кишвар афзоиш ёфт. Рӯзи якшанбе райдиҳандагони Фаронса дар интихоботи раёсати ҷумҳурӣ овоз хоҳанд дод. Назаре меандозем ба Қазоқистон. Ҳафтаи равон Нурсултон Назарбоев аз рӯҳониёни кишвар хост, ки дар баробари тоату ибодат анъанаҳои миллиро низ ҳифз намоянд. Раиси ҷумҳури Қазоқистон бо таъкид ба риши бетартиби ҷавонон ва либоси сиёҳи занон дар ин кишвар талаб намуд, ки ба рушди унсурҳои фарҳанги бегона иҷозат дода нашавад. Мумин Аҳмадӣ мавзӯъро идома медиҳад. Нурсултон Назарбоев, раис ҷумҳури Қазоқистон, аз шими кӯтоҳу риши дарози ҷавонон ва ҳиҷоби сиёҳи духтарон дар ин кишвар ба шиддат интиқод карда, онро хилофи фарҳанги мардум номид. Вай рӯзи 19 апрел дар суҳбат бо намояндагони дин дар Остона гуфт, ба ҳеҷ ваҷҳ ба чунин бегонапарастӣ дар Қазоқистон роҳ нахоҳад дод. Президенти Қазоқистон бесаводии ҷавонҳоро далели ин вазъ арзёбӣ кард. Ӯ гуфт, агар ҷавонон бар равияҳои бегона рӯ оранд, бо давлат чӣ хоҳад шуд? Давлат бояд дунявӣ бошад ва пеш равад. Нурсултон Назарбоев дар идомаи ин суҳбат аз афзоиши сафи занони сиёҳпӯш ҳам нигаронӣ кард ва гуфт, чунин сару либос мувофиқ бо анъанаҳои мардум нест, дар ҳоле ки ба қавли ӯ қазоқҳо танҳо дар рӯзи мотам либоси сиёҳ ба бар мекунанд. Вай гуфт, мусалмони воқеӣ на аз рӯи либос, балки бо зебоии ботинӣ фарқ мекунад. Дар ҳамин ҳол дар Тоҷикистон мақомот чанд сол боз барои аз байн бурдани либосҳои ба қавли онҳо бегона ва ба тартиб даровардани риши ҷавонон мубориза мебаранд. Ҳанӯз дар соли 2015 президент Эмомалӣ Раҳмон дар суҳбат бо фаъолзанон мавзӯи тақлидкориро матраҳ намуда буд. Оянда он модарон ва он духтарони тоҷике, ки гӯем ки тақлидкорӣ, сиёҳпӯшӣ ва дигар либосҳои бегона сарукор доранд, донанд, ки рӯзе мерасад, бадбахтӣ ба сари миллат меояд. Аввал шумо саволу ҷавобаша ҷавоб медиҳед. Барномаро идома медиҳем. Маҷлиси намояндагон, палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон, имрӯз 21 апрел қарори Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҳукуматро дар мавриди нашри векселҳо барои маблағгузории нерӯгоҳи Роғун тасвиб кард. Бар пояи ин қарори ҳукумат, Вазорати молия ба маблағи 530 миллион доллар вексел нашр мекунад. Ин векселҳо бо баҳраи солонаи 2% ва гардиши 5-сола аз сӯи Бонки Миллӣ харидорӣ шуда, маблағи он барои сохтмони нерӯгоҳи Роғун равона мешавад. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод имрӯз дар парлумон ҷараёни тасвиб шудани ин қарорро мушоҳида кард. Имрӯз Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон 8 масъаларо дар иҷлосаи навбатии худ мавриди баррасӣ қарор дод, ки аз ҷумла яке аз ин масъалаҳои муҳим ин оид ба пешниҳоди ҳукумати Тоҷикистон дар бораи ба муомилот баровардани коғазҳои қиматноки давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати маблағгузории соҳаи энергетикии Тоҷикистон мебошад, ки аз тарафи муовини вазири молии Тоҷикистон Ҷамшеди Нурмуҳаммадиён мавриди ироа қарор гирифт ва бар асоси ин ҳукумати Тоҷикистон дар ҳаҷми 530 миллион сомонӣ векселҳо ё коғазҳои қиматнокро ба фурӯш хоҳад баровард ва маблағе ки дар ҳисоби дар ивази ин фурӯш ба даст меояд, ба сохтмони нерӯгоҳи обию барқии Роғун сарф хоҳад шуд. Ва дар мавриди механизми фурӯши он муовини вазири молии Тоҷикистон Ҷамшеди Нурмуҳаммадиён гуфт, ки вақте ки ин векселҳои мақсаднок ба фурӯш гузошта мешаванд, онро ширкатҳо ва афроди оддии Тоҷикистон ё соҳибкорон метавонанд харидорӣ кунанд ва ин маблағ ба дар Бонки Миллӣ ҳифз мешавад ва аз Бонки Миллии Тоҷикистон ба нерӯгоҳи обию барқии Роғун интиқол дода мешавад. Вақте ки маҳз сухан дар бораи қоғазҳои қиматноки давлатӣ меравад, яъне ки инҷо аллакай ин маънояш ҳамин аст, ки тамоми ҳуқуқу ӯҳдадориҳо нисбати ҳамин қоғазҳои қиматнок маҳз ба давлат аст. Тавре иқтисоддонҳои тоҷик мегӯянд, бо ин рой, бо ин наҳва маблағгузорӣ кардани Роғун метавонад ҷараёни сохтмони онро тезонад. Азбаски Роғун асосан ширкати саҳомӣ аст, ки дар он саҳми шумораи аз ҳама зиёди саҳмиҳо ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дахл доранд. Бинобар ин Вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баромад мекунад ва Роғунро бо ҳамин роҳ маблағгузорӣ мекунад. Давлати Тоҷикистон дар соли гузашта барои нерӯгоҳи Роғун маъракаи фурӯши саҳмияҳоро роҳандозӣ карда буд. Дар маъракаи пурсарусадои фурӯши саҳмияҳои Роғун соли 2009 ба маблағи 900 миллион сомонӣ ба қурби он давра 180 миллион доллар ҷамъ карда шуд ва дар бонкҳои кишвар нигаҳдорӣ мешавад. Аммо векселҳои давлатӣ ба фарқ аз саҳмияҳо новобаста ба даромаднокии ширкат ва ё нерӯгоҳ барои моликонашон суд меорад, чунки давлат даромаднокии онро кафолат медиҳад. Мирзонабӣ Холиқзод, Шодмони Ятим, Радиои Озодии Душанбе. Дар чанд рӯзи пеш якбора боло рафтани қимати картошка дар бозорҳои Тоҷикистон миёни харидорон як нав ҳангомаро ба миён овард, аммо хабарнигорони мо мегӯянд, ҳоло нарх нисбатан поинтар омадааст. Бо вуҷуди он ки картошка яке аз маҳсулоти аслии истеъмолӣ дар кишвар аст, аммо Тоҷикистон то кунун барои таъмини аҳолӣ бо он худкифо нест. Вобастагӣ аз Покистон соли чанд бор дар бозорҳои кишвар буҳрони картошкаро ба амал меорад. Ҳамкорони мо чуну чарои ин мавзӯъро таҳқиқ карданд. Ҳангомаи боло рафтани қимати картошка дар Душанбе бо поин омадани нарх дар бозорҳо фурӯ нишаст. Дар чанд рӯзи гузашта нархи картошка дар бозорҳо аз 1 сомонӣ ва 75 дирам якбора то ба 5 сомонӣ расид. Мардум маҷбур шуданд ба сарфаҷӯӣ бештар бигзаранд. Ба 1,75 буд, 10 кило мехардем, 5 кило мехардем, боз ҳамин 4 кило, 3 кило. Акнун дар Душанбе тоҷирон 1 кило картошкаро то 3 сомонӣ ва 60 дирам мефурӯшанд ва нарх дар муқоиса ба рӯзҳои пеш рӯ ба поинравӣ дорад. 3,80 буд, 3,60 шуд, 3,50. Нархҳо хеле арзон шудааст нисбат ба пештарҳо. Картошкаро дар Тоҷикистон нони дуввум меноманд ва аз маҳсулоти аслии сабади истеъмолии мардум аст. Тоҷирон мегӯянд, ҳамин 3 сомонӣ ва 60 дирам низ барои мардум гаронӣ мекунад. Не, арзонтар бошад, мардум харидорӣ бо бисёртар мекунанд, барое ки чени зуратишон мехарад, нарх хеле гарон аст. Тоҷикистон солона ба 1 миллион тонна картошка эҳтиёҷ дорад. Соли 2016 дар кишвар 898 ҳазор тонна ҷамъ оварданд. Бақияро бояд аз хориҷ мехариданд. Покистон аз кишварҳои асосии воридкунандаи картошка ба бозорҳои Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, ки норасоии ин маҳсулотро ҷуброн мекунад. Як ҳафтаи охир воридоти картошка ба Душанбе коҳиш ёфт ва пешниҳоди кам якбора сабаби боло рафтани қиматҳо шуд. Картошкаҳои маҳсулшо ҳастанд, картошкаҳои Покистон воридот инҷо мешавад. Нарх аз он сабаб ки раҳо маҳкам буд, аз ду тараф ин тараф тарма фуромадагӣ буд, ҳамин ҳисоб нархҳо боло рафта буд. Покистон ба сабаби амниятӣ бештар аз як моҳ марзи худро ба Афғонистон баст ва картошкаи деҳқонони масҷоӣ низ ба пойтахт нарасид. Ба қавли тоҷирон, акнун борон паси сар шуд, чун онҳо дар анборҳояшон ба қадри кофӣ картошка захира кардаанд. Мақсад маҳсулот даромадааст, раву ишдагиай созсозаю маҳсулотҳои нав роместа мисол. Мақомоти Ӯзбекистон ҷасади Аслиддин Шоимов, сокини деҳаи Шулуми ноҳияи Турсунзодаро ба ҷониби Тоҷикистон баргардонданд ва рӯзи ҷумъа дар қабристони ин деҳа ба хок супурда шуда буд. Қаблан ҳамкорони мо дар робита ба ин чӯпони кушташуда гузориши бо тафсил навишта буданд ва шумо метавонед тафсилоти ин хабар ва гузориши муфассалро дар сомонаи мо тамошо кунед. Инҷо барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Агар майли хондан ва ё дидани хабарҳову видеоҳои бештарро доред, пас сомонаи озодӣ.орг, саҳифаи радиои Озодӣ дар Фейсбук, Одноклассник ва ҳам канали Озодӣ видео дар Ютуб барои шумост. Ташаккур, ки бо мо ҳастед ва бароятон истироҳати бофароғат мехоҳем. Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.